ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳамагаза умедворам ки хубен, созен ва дӯстони азиз, ма шумода як навигарии дигара мегӯям. Чӣ хеле ки медонед, вақтҳои охир як қисми духтаро ба ширкати Атоми, ширкати корейский кор гузаштанд ва дар уҷа аллакай регистратсия доранд, баъзеш бор харидестиям ва условиҳои ҳамун ширкат инода махкул шудаги. мо шуморо камакак дар бораи ҳамин кор дар ҳамин ширкат нақл мекунам. Кор дар ҳамин ширкат ҳамин хеле ки дар як сол 2 бор харид мекунен, на кам ай 2 бор маънош агар баъд хоҳем бо харид кадан мегирен, балотон намесӯза, айзаваниётон намеғалтен. Ҳар як кор хай минус плюс дора. Вақте ки дуромаден бо ҳам гап шудем бо наставникои худтон, шумода мефаҳмонанд. Барои кор кардан дар ҳамин ширкат дӯстони азиз, ман рақамҳои менеҷербонуро мемонам. Менеҷербону шумода мефаҳмонад ки чӣ хел дар корхона ми ширкати Атоми кор дороед ва дар хона шишта пули калон кор кунед. Баъдан ин ширкат сертификати ҳалол дора, маҳсулотош ҳалолай, дар ходаш нағзай духтаро ойликош зурай, даже духтарако дар 2 ҳафта 100 000 гирифтест, яъне касоне ки пеш сар кардаги буданд кора. духтарако ина маҳсулоти ҳамин ширкат, маҳсулоташ камтар қиматтаракай ба хотире ки аъло сифатай ва шумо метавонед дилхоҳ чизе мехостагитона заказ кунен, ҳам кор кунен. оиди кор чӣ хеле ки гуфтум менеҷербонуда муроҷиат кунед, ҳамаша мефаҳмона, кори қин нест ва шумо метавонед дар хона шишта пули нағз кор кунед. мардум омадан хӯрдани чучвара шуд бо мастова 210 ҳаробал духтаро чанд сум 30 сум где-то 40 сум мастова буда иҷа она хеле нарезка буда. И это стейки. Это не стейки. Это стейк, вот смотрите. Нарезка. Это не свинина, можно заказать? Нет, харам. И Тогда я короче, буду... бебинем. Ой-ля-ля. Манты джазурана чехна плов, а шефа 360 рублей. Чайхана плов, знаменитый фергант, говяжьи ножки, золотистого желтого Шашлык или стейк? Короче, зорба. И на мой хотел Самирджон, посмотри сюда. Мандем чайхона. Сей чайхона. И что заказ кадем? Малакман. Ош. Вы смотрите, где я микрода ош. Вы чашку заказ. Чанчи доли абсурда доран мардум. Эй, чӣ нерсе кеҷа? Эй, курица Манан ҷапон шато. Барои мо эффект мондаги марму кушти рушдаги мрумям. Лицомон хеле хушро. Морковка и салат очень вкусная. Ҳатишко оши мо омада. Нигоҳ кунед чӣ хел хушро. оши бо лаззатай маълума ҷа хай одамо мастова мехӯранд. мастова хӯра медони ҳар видеода мастова заказ мекунад. И хай самир мечашем. Подписчикои и салат номаш инча буда. Шумо чӣ хел кардед? ош хел кардед? Подписчикои чойхона на дарҳои кандакорӣ доштай. Ман видео кардистам. нигоҳ кунед. дарҳои кандакорӣ. Эй, чойхона чӣ ном дора? И ҳамин чойхона чӣ нестай? чайхона чӣ нестай? Бригадада медурам ку. Чӣ ранги ҳамин чойхона тофтиста? Айва. хел мекун ки ҳамин чайхона оли ман меом. кинои бригадада. Я чайхона тамошобино нигоҳ кунед, бо мо ҳамин барфи тилогида омадем зада ва хиста. ана дар ҳамин ҷа влоги мо 15 декабри тамом мешавад. ташкилиро хӯрдем ба зур, оста оста омадем, дер мекунем. гуфтем электричкада ки не последниша чипай барф блестящая. Машина намондем на парковка.
خونه میریم خواب میزنیم که نصیب باشه سحر قطعی خب سحر قطعی وقتی که های ویدیو را شما میبینه اوجه ناویگاری را در فابرلیک میفهمید فهمیده نگه که الرژی دارم فابرلیک туда сюда байн я охир видео да личный она ручки да привет мерасону ва гуфта ки да бора ма чи гуфте мо гуфтем ки ман гуфтам ки ручки ра мешиносисни ҳами соҳибхона гуфт ҳо золотые руки ман гуфтам не золотые руки ай беҳтарин шиносои май беҳтарин инсоне ки бо در همون یوتیوب با هست گفتم یه روچکی دیگه همه غیبت کردیم دیگه نه کامنتر دادن چه روچیش ندارم چی بگی همه قمه گفتم با روچکی چی خیلی هسته گفت من گفتم با پروست روچکی هسته و زلطه روکی ها اومیلی روچکی ها برای که کانال دختر شای کدومش چیز مسخ با کاغذ فهمیده میدونه ها نمیدونم نکی زلطه روکی پختوپزی بود به فکرم اپا و خوارو انسانه خوب ده خیلی یاردم کمک ده فعال بوده انا زلطه روکی دیگه روچکی دیگه مردم بشناسین هر دوشون هم انسانه خوبه نه اکر روچکی دیگه نام چه هر چی که دل به دل آغوشی گرمی من میرم سفر هم خیلی نمو کدگه نکی روش زلطه رو که هستید موزه خواهرش اپان ویدیوش ها او ما ورد добре деятелено мондагим ва одамои хубан русски ҳам хуба я русски любопытняй фаҳмиде любопытная да интереснее шада ки ё чӣ гапа неки бо неки пир нест ма дар кормон дидам хона ремонт дошт чӣ кори дошт дар кормон дидам ана ҳама историё дар калаш мест дар факти далелош қати мозгу зур кард корчи хай подписчикоина растем мо дар хонамон 15 этаж ҳама дар шаби хуш добуздид салом алейкум дӯстони азиз 16 декабр саҳар қати мо инаи казанкабоб дорем ва оли и ҳам завтрака ҳам обеда да барои ҷадам тваражо хози обед чи дестем мо саҳар хестем инаҳа шиштестем озири чой поя мехӯрем ва баъд духтаро уже вақте ки шумо ин видеоро мебинем уже ма видеои дегчара бировардагим то да аз абзори дегча каданем хулоса анам хеле ин рӯзам я рӯзи хунукия дӯстони азиз пага хонаи теҷи аминка мерем касе мехоҳад биёя хонаи теҷи аминка ҷамъ мешем ҳама каса сюрприз мекунем мерем духтаро тамошобинои на тортики чӣ буд творожниро хӯрдестем ва маззаҳак баъд чӣ гуфтанем дар сари ҳамин дастархон короче ози видеои рухшона дидам разбор қати шаҳноза ва дар зиндагиам хе ҳастад ки одамо мисол наздикошон қатиятигарош ҷанг мекунанд неки мисол рафту омад доранд дигар касо мисол аз бисёриё нависиян хотият хонаи шаҳноза ман қатии шаҳноза ким кай уже рафту омад дорум дар разбори иёма ни при чомам фақат ман қак нагорум ки рухшона регистратсия кардагим дар фаберлик амиқашаҳо ма ба кала мегирам ана баъд дар мобайни иё чӣ шида чӣ нашида дар дуруни ӯ фаберлик ма чихе бугум отрывок ҳар ҷо фаҳмидагим мисол ягон чи шаҳноза гуфтаги ягон чи рухшона гуфтаги фаҳмидагим ва неки кор шонда ма кори фаберлика бо мегум духтаро оли отдельная тема мекунам ана баъд нақлтон мекунам ки ма чӣ хел фаберлик дуромадам чӣ кор кардам неки ман фаберликда кор кардагӣ нестам намқаша мегум тона ана баъдан одамош мо бояд бифаҳме ки масалан ина хешдагия дар зиндагӣ одамо ки мисол апаву хоҳар фарзандоя дигарша келин кардагиам я домод кардагия неки ҳаваё ҷидо шудагиам дар ин мобайн неки рафту омад канда нашидагия мисол аз сабабе ки кӯдакошон рост нагирифтан ба ҳамин хотир разбори шаҳнозаву рухшона
дар шиносоии ма қатъи Шаҳноза ё дар рафту омади ма қатъи Рухшона ягон таъсир надорад. Ман ҳам хеле одамам ки разбор як кас дигада қуш намешавам, барои ки ман набудам, ман намедонам ё чӣ кор кардагиям. Худтон медонен мегӯм. фаҳмиден? Ман метонам вақте ки ягон кас наздики маро ҳақорат кунад, ай пушташ бихезам. Мисол вақте ягон вақт штагия ки ма дар ҳавлидам ягон кас магазинда разбор дора, қатъи Рухшон ман мебурам, ҳақорат кунад Рухшона, ман ҳақорат мекунам. Паданалат, мисол як кас разбор кард, ман кия паданалат? Мада конечно сахт мераса. Не ки ино разборшон чиста деловой айбораи коршона. Ман дар разбор ё қуш намешавам. Ман тарафи ягон касам намегирам, намегӯм ки ман ҳамқа мегӯм ки ман хато кардам. Ҳами Рухшона қатъи Шаҳноза мисол регистратсия кардам, шидос кардам, ба хотире ки ҳами ду кас конфликт шуданда, ба ҳамин хотир ман мегӯм ман хато кардагим. А так хай ман корҳои шахсии одамода кордор нестам. Барои ми дар комментариҳои Рухшонро омадам навистам, хондам навистиянд ки ви хосият дар хонаи ҳамон Шаҳноза туда-суда. Мисол нақшҳои мо қатъи Шаҳноза аз соли гузаштаҳанд. Ин нақшҳое ки ҳоз бояд меомадему мерафтему чӣ корое намекардем, ин нақшаҳоро мо пеш аз разборҳо кашидагем. Ва инами мо ҳози хона дем ки мо вообще дар бораи кори разбори ё вообще гап намезанем. Чи худчон гудака ҷанг дора дарс равида, чие ки худчон байни худшонай худшон ҳал мекунанда. Ман дар группаи ваён набудам, намедонам ё чӣ дар мобайншон шуда, чӣ нофаҳмо шудагие дар мобайншон. Ба ҳамин хотир маро дар ин мобайн қуш накунем ки ту хонаи вай мерӣ. ҳозир ман айс мерам ба хонаи Рухшон мерам, ба хонаи Шаҳноза ман мегӯям хонаи Рухшон нарам, хонаи Рухшон рафтам, хонаи Шаҳноза напиём. Дар ин ягон шахсӣ ғараз надорам. Масалан Рухшон очаи Шаҳнозаро ягон чӣ намега, Шаҳноза очаи мара ё мара ягон чӣ намега. Толика отношенияи ҳамин ду касай. Ҳамин ду кас худшон разбор мекунанд, худшон выяснять мекунанд. Дар кор нестад ки мо худмона қуш кунем, якдигармона ганда кунем, ё ки шумо фикроти шуморо мебинам, ҳайрон мешавам яхелорада ки чӣ ба ин рафта, чӣ ба ин туда-суда. Ман темаи худам қатъиям. Так что успокоиться кунен. Подписчикои Рухшон дадахл дораи гап. Подписчикое ки намедонем гап дар бораи чӣ рафтест, ҷанг дар бораи чия. Скоро отдельное видео мекунам ки чӣ хешид ки ё ҷанг шидан, разбор шуда. Ҳамаи ҳамиро ба наздикӣ мекунам то видео.